Ассалому алайкум, бародарои азиз, хоҳару апо. Чӣ хеле ки чанд қа пеш видео набуд ва шумо интизори видеои нави ма буден. Раҳмат барои интизор шудани ҳамаи шумо. Ва, бародарои азиз, гуфтаниам, ин видео беҳтарин видеоа. Бисёраи шумо ки намедонистен, ман ҳозир шумода мефаҳмонам ва шумо лайк ва подписаться ро фаромӯш накунед. Бародарои азиз, ин як секрети нави Инстаграма. Бисёраи шуморо инстаграмотонро медизданд ва шумо дубора гирифтанӣ мешавед, ба сум мехаред ва яъне ки ба сум дар шумо мефурӯшанд, логин, паролтонро метаҳанд ва шумо секрети дуруни Инстаграмро намедонед, ки парола инстаграми шуморо дубора боз медузданд, яъне дуздида мешавад боз. Ва ҳозир мо медароем дар Инстаграм. Чӣ хеле ки дидем, настройка Инстаграм, настройка Инстаграм ва безопасность медароем. Ва чӣ хеле ки дидем, проверка безопасности да медароем. Баъд аз ин, чӣ хеле дидем, создать более надёжные пароли, создать более надёжные пароли ва пароли хубтар мондан дар кор медиҳад. Электронный почтатонро мемонед ва номерои телефонтона. Бародарои азиз, ман номерои телефон мондагиам ва ба шумо мегӯям, ки номери телефонтона монед. Бисёр одамое ки инстаграмҳои шуморо дуздидагианд, дар ҳамин ҷо медоред, яъне ки шумо логин, пароли инстаграмтонро ҳозир доред ва дар дуруни инстаграмтонед, метавонед дар ҳамин ҷа дуруни настройка, безопасность ва проверка безопасности да медаред. Номер мобильного телефона мегӯяд. Проверьте, верно ли указан ваш номер мобильный телефон. Бародарои азиз, номерҳои телефони Тоҷикистон бошед Тоҷикистон, Россия бошад Россия, дилхоҳ давлате бошед, номерҳое ки дар телефонтон ҳаст, ҳамон номерҳоро мезанед ва номерҳоро заден, страна ро выбирать мекунед, далее, далее кардан мегирем. Бародарои азиз, далее ки кардем, тамом, қафо мебарем обратно. Яъне ки инстаграми шумо защищать карда шуд. Ҳангоме ки инстаграмро гум кардем, метавонед ва ҳамин номерҳо қадим бо, яъне ки инстаграми худро ёфта ва гирифта тавонед. Ай ҳамаи шумо мегӯям, бародарои азиз, дар видео лайк ва подписаться рамон биҷахед. Боқӣ сарбаланду бошед, дар паноҳи Худо бошед.